Фикр мекунам, ки шумо уже медонед, ки бурдкарагиай. Агар номша агар мефорида, шумо худтон гап занед ба макшом. Солеин ТВ арзанда аст ин бала. Блогери Ehson Kokson. Солигин ТВ. Марҳамат. Это очень значимая номинация. За каждой из них стоит большая команда ребят. Соликин ТВ. Марҳамат. Мумкин боша, як қарсак барани шахсияти сари инҷо бисёр гап мезанад. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо. Як бори дигар аз номи худ ва аз номи тамоми нафароне, ки дар ин ҷо нишастаем, ба Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон миннатдории худро мерасонем, ки кӯшишҳои худро барои беҳтар намудани самти блогерӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда истоданд. Ва аз сухани аз забони Солеҳ гуфтаниам, ки ҳар қадаре ки обуначиён, яъне подписчикони мову шумо ҳамарӯза зиёд мешаванд, масъулияти мову шумо дар назди Худо ва дар назди ватану миллатамон зиёдтар мегардад, зеро ки ҳамин контент, рафтор, кирдор, пирдори, рафтор, кирдор, пиндори мову шумо ба насли наврасе, ки ҳамарӯза вақти худро барои тамошо кардани мову шумо сарф мекунад, сабабгор мешавад. Яъне ки ҳаракат кунем, дар чӣ самте набошем, хоҳ варзиш бошад, хоҳ зебогӣ, хоҳ хайрия, хоҳ маориф, бо ҳамин рафтор, гуфтори худ намунаи хубе бошем, ки насли ҷомеаи ватани худро тарбиятгар бошем. Беҳтарин. Шоир дар охир ду мисраи шеърия бояд мезанам, қироат мекунам: «Сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номе, ки дар дилҳои мардум ҷо гирифт». Саломат бошед, зиндаву обод бошед. Спасибо большое. Муборак бошад. Мне хочется повторить слова Камаридина Хасанова, который сказал, что его награда Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст.